салом алейкум, хуш омадед ба канали ютуби ҳуқуқшинос Ширин Иброн ва имрӯз дар бораи маъюбон ва муҳоҷирон хабарҳои муҳим дорам. Метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, падилитса кунед, ба дигарон фиристонед, то ки дигарон низ аз ҳуқуқҳои худ бохабар шаванд. ҳаминро бояд донест ки 3 декабр рӯзи умумиҷаҳонии маъюбон аст. нафароне ки маъюб доред, шиноси маъюб доред, аз ҳолу аҳволи онҳо хабар гиред, аз даст омадаро ба онҳо кӯмак кунед, дили онҳоро хурсанд кунед. ин як савоб аст. қисмати онҳо чунин будааст ва ғайр ин гуфтаниям саволҳо зиёд шуданд. ба шумо гуфтаниям ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2010 таҳти рақами 635 аст, аз 35 модда иборат аст. ин дар бораи маъюбон пурра ба забони тоҷикӣ гуфта шудааст. метавонед истифода баред. ғайр ин гуфтаниям нафарони бори аввал мехоҳанд ки маъюб яъне статуси маъюбиро гиранд, онҳо то ҳол ҳуҷҷат надоранд, нафақаи маъюбӣ намегиранд. дар куҷои дунё ки бошед, маъюб бошед, ба ҷои зисти доимӣ, дар куҷо ки дар қайд ҳастед, паспорт доред, регистратсия доред, муроҷиат кунед. ба духтури ҷои зист муроҷиат кунед. ховай кӯдак бошад, падару модар муроҷиат кунанд, яъне ба балоғат расидагӣ бошад, яъне ки метавонанд ягон наздикон муроҷиат кунанд ва роҳхат гиранд аз духтур ва аз тамоми духтурҳои лозима гузаштан лозим. баъдан аз хулосаи комиссия мегузаранд. комиссия хулоса медиҳад, гурӯҳи 1 ё 2 маъюбӣ медиҳад. справкаи ҳамон комиссияро гирифта, маълумотномаи ҳамон комиссияро гирифта, баъд шаҳодатномаи маъюбӣ мегиранд. дар он шаҳодатнома сурати онҳо мешавад, ном насаби онҳо мешавад. дар асоси он шаҳодатнома шумо метавонед ки барои нафақа гирифтан, яъне дар Русия бошед, ба пенсиони фонд, яъне ки фонди нафақавӣ муроҷиат мекунед. агар дар Тоҷикистон бошем, ба ҳамон идораи нафақа муроҷиат мекунед. ба шумо яъне нафақа ҳар моҳ медиҳанд аз тарафи давлат. ғайр ин маъюбон ҳуқуқ доранд аз тарафи вазорати меҳнат, аз тарафи вазорати тандурустӣ, вазорати маориф. яъне чӣ имтиёзҳо доранд ба шумо гуфтаниям. яъне бояд ройгон таҳсил кунанд, бояд ройгон табобат гиранд, бояд ки ба ҷойҳои корӣ таъмин карда шаванд, бо ихтисосҳои гуногун онҳоро таъмин кунанд. зиёд имтиёзҳо доранд, метавонанд ки аз инҳо бархурдор бошанд. ба шумо барор мехоҳам маъюбон, сиҳат саломат бимонед. дар бораи муҳоҷирон гуфтаниям ки нафароне ки ба Русия омаданиед, аз куҷое ки меоед, анализи спид според ки шумо бемор ҳастед ё не, барои нашамандӣ наркологически ва хулосаи нарколог ва анализи спид ҷавобаш бошад. агар шумо мабодо бемори спид бошед ё нашаманд бошед, ба Русия наоед, ягон ҳуҷҷатгузорӣ карда наметавонед. ғайри ин аз МВД, вазорати корҳои дохила маълумотнома гиред, суд шудаед ё не. агар суд нашуда бошед хубтар, агар суд шуда бошед ҷинояти сабуктар бошад, ин гапе не, аммо ҷинояти вазнин, махсусан вазнин бошад, ягон ҳуҷҷатгузорӣ дар Русия карда намешавад. барои ҳамин сарсону саргардон нашавед. агар мабодо шумо яъне бемори спид бошед ё ки нашаманд бошед ё ки судшуда бо ҷиноятҳои вазнин бошед, саргардон нашавед, чунки ҳуҷҷатгузорӣ рӯз то рӯз мушкил мешавад. аз моҳи декабр охираш назорати сахт қатъӣ мешавад. дар амони худованд бошед. нафароне ки агар саволҳо доред, дар поёни видео, дар комментария, дар ютуб нависед. вақт шавад ман ба саволҳои шумо ҷавоб менависам. тамоми саволҳои шуморо ман дар одноклассник, мессенҷер, фейсбук, ҳама сайтҳоям мехонам, аммо имконияти ба ҳар кас ҷавоб додан надорам. ҳамаи саволҳои шуморо мехонам, ҷамъ карда анам хел видео карда ба шумо пешниҳод мекунам, то ки ҳамагон ба саволҳои худ ҷавоб гиранд. падилитса кунед видеоро ба дигарон расад ва дигарон низ истифода баранд.